салом дӯстон, имрӯз мо як хабари аҷиб аз олами футбол дорем ки бидуни шак ба таърих хоҳад даромад. Мирзо Ҳаким Ҳакимбоев ҷавони боистеъдод аз Тоҷикистон дар синни 12-солагӣ як қадами ғайриоддӣ гузошт. Ӯ бо дастаи ҷавонони клуби машҳури лондонӣ Тоттенхем шартнома баст. Ин рӯйдод на танҳо ҷомеаи футболи тоҷикро ба ҳайрат меорад, балки ҳазорҳо футболбозони ҷавонро дар Тоҷикистон илҳом мебахшад. Мирзо Ҳаким хатмкардаи Академияи футболи Тоҷикистон дар Хуҷанд аст ва истеъдоди ӯ нодида намонд. Барои ӯ дигар клубҳои машҳури Лондон аз қабили Челси ва Вестхэм низ таваҷҷӯҳ доштанд. Аммо маҳз Тоттенхем он ҷое шуд ки қаҳрамони мо сафари худро ба олами футболи бузург оғоз мекунад. Барои Тоҷикистон ин як пешрафти воқеӣ аст, зеро Мирзо Ҳаким аввалин футболбози тоҷик шуд ки бо клуби англисӣ шартнома баст. Ин на танҳо дастоварди шахсии варзишгари ҷавон, балки як қадами бузург барои тамоми мактаби футболи тоҷик мебошад. Агар шумо хоҳед ки аз ҳамаи хабарҳо дар бораи Мирзо Ҳаким ва дигар рӯйдодҳои олами футбол огаҳ бошед ва инчунин хоҳед ки бозиҳои топро пахши мустақим тамошо кунед, ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо шумо ҳамаи чизи ҷолиб ва актуалиро пайдо мекунед. Ссилка дар описани зери видео мебошад. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, ҷои миллатҳо давом дорад ва имрӯз низ як қатор рақобатҳои топ моро интизор аст. Хорватия дар майдони худ Португалияро бо Криштиану Роналдо пешвоз мегирад, а Испания бошад қувваи худро бо Швейтсария месанҷад. Ҳама ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Дар солҳои охир Реал Мадрид на танҳо бо муваффақиятҳояш дар майдон, балки бо сиёсати трансферии худ низ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифтааст. Роҳбарияти клуб тасмим гирифтааст ки стратегияи худро бознигарӣ намуда ба ҷалби бозингарони испанӣ такя намояд. Ин тасмим бо хоҳиши барқарор кардани намояндагии клуб дар тими миллии Испания ва мустаҳкам кардани мавқеи худ дар бозори дохилии трансферӣ асос ёфтааст. Аммо ин на танҳо хоҳиши баргардониндани испаниҳо ба даста мебошад, балки зарурати мувофиқат бо талаботи тими миллӣ низ ҳаст, махсусан пас аз он ки дар моҳи ноябр ҳеҷ як намояндаи Реал ба тими миллии Испания даъват нашуд. Таърихан Реал ҳамеша бо ҳайати ситораҳои худ машҳур буд ки беҳтарин футболбозони ҷаҳон дар он бозӣ мекарданд. Дар солҳои охир клуб ба бозингарони хориҷӣ диққат дода ки ба кам шудани шумораи испаниҳо дар ҳайат оварда расонд. Акнун бо дарки аҳамияти ҳувияи миллӣ ва таъсир ба тими миллӣ, клуб ният дорад ки курсро тағйир диҳад. Аз ҷумла харидҳои эҳтимолӣ ба монанди Родри аз Манчестер Сити, Эмерик Леопорт аз Ал Наср ва Педро Поро аз Тоттенхем ном бурда мешаванд. Ин футболбозон метавонанд шахсиятҳои калидӣ дар лоиҳаи нави Реал шаванд ки ба бозгашти рӯи испанӣ ба даста равона шудааст. Реал худ гунаҳгор аст ки ҳоло ҳеҷ кас аз ҳайати онҳо ба тими миллии Испания даъват намешавад. Вале саволи асосии ман ин аст: Кастилия ба Реал барои чӣ лозим аст? Чӣ маъно дорад агар клуб танҳо ният дорад испаниҳоро харидорӣ кунад, на ин ки худаш тарбия кунад? Хуб, ҳадди ақал Мадрид ҳамроҳ бо Барса яке аз таъминкунандагони пурмаҳсултарини бозингарон барои Ла Лига ва ҷаҳон аст. Он ки тарбиятгирандагони Реал дар ҳайати асосии даста камтар ба майдон мебароянд, нисбат ба ҳамон Барса бештар як тасодуфи ҳолат аст. Ин якҷояшавии авҷи умумии Мадрид дар 10 сола ва мушкилоти молиявии Каталониён буд ки онҳоро маҷбур кард ки Ла Масияро истифода баранд ва хеле муваффақона, зеро чанд истеъдоди қавӣ ба воя расиданд. Шояд Реал низ истеъдодҳои хуб дошта бошад, аммо имкониятҳо ба онҳо хеле кам мерасанд. Реал ҳамеша клуби мажорҳо буд. Дар тӯли таърих он ҷо истораҳои сатҳи ҷаҳонӣ буданд. Аз ин рӯ онҳо бе бразилиҳо, англисо ва фаронсавиҳо наметавонанд. Аммо шояд вақти он расидааст ки каме равишро тағйир диҳанд. Шояд бештар ба худиҳо бовар кардан лозим аст, зеро испаниҳо метавонанд на танҳо фоида дар майдон биёранд, балки робита бо мухлисонро низ таҳким бахшанд. Дар ҳар сурат ҷолиб аст ки бубинем Реал дар солҳои наздик чӣ гуна тағйир меёбад. Дар ҷони футбол ки ҳар як созиши трансферӣ метавонад таърих шавад, Арсенал мекӯшад ки роҳбари нав барои дастаи худ имзо кунад. Ин даста дар ҷустуҷӯи бозингаре аст ки на танҳо ҳамдастонро илҳом бахшад, балки ҳамлаи устуворро таъмин кунад. Дар айни замон бо вуҷуди мавҷудияти истеъдодҳои мисли Букайо Сака ва Кай Хаверс дар Арсенал, нарасидани ситораи воқеӣ ки метавонад натиҷаи бозиро ҳал кунад эҳсос мешавад. Габриэл Мартинелли ва Леандро Тросар низ натавонистанд пурра ба услуби бозии Микел Артета мутобиқ шаванд.
ва акнун клуб таваҷҷӯҳи худро бар Рафина Диас равона кардааст, бозингаре ки дар ин мавсим дар Барселона шакли таъсирбахш нишон медиҳад. Рафина яке аз бозингарони калидии даста шуд ки худро зери роҳбарии Ханс Дитер Флик нишон дод. Статистикаи ӯ худ ба худ гап мезанад. 12 гол ва 10 партов дар 17 бозӣ. Ин нишондиҳандаҳо наметавонанд таъсир нарасонанд. Аммо ҳатто бо чунин муваффақият ояндаи ӯ дар Барса зери суол аз зеро клуб имконияти имзо кардани ситораҳои навро мисли Муҳаммад Салоҳ ё Хвича Кварацхелия баррасӣ мекунад. Арсенал дар ин имконият як шанс мебинад ва омода аст ки бар Рафина маоши астрономӣ ва нақши калидӣ дар даста пешниҳод кунад. Бо вуҷуди шартномаи амалкунандаи Рафина бо Барса то соли 2027, Арсенал омода аст ки 90 миллион евро барои ба даст овардани ин бозингар пешниҳод кунад. Хуб дӯстон, Арсенал бозам дар ҷустуҷӯи ситораи нав аст. Ки фикр мекард ки даста бо чунин миқдори истеъдодҳо мисли Сака ва Хаверс мушкилӣ бо роҳбарӣ дорад. Аммо тавре ки мегӯянд, устуворӣ ин дар бораи онҳо нест. Ба назар мерасад ки каналироҳо қарор доданд ки вақти ҷустуҷӯи касе дигар расидааст ки на танҳо дар майдон илҳом бахшад, балки мунтазам гол занад. Ва акнун интихоби онҳо бар Рафина Диас афтод. Ҳамин ки ҳоло дар Барселона медурахшад. Ва медонед ки чизи ҷолиб чист? Ин дар ин мавсим танҳо боздоштнашаванда аст. 12 гол ва 10 партов дар 17 бозӣ ин шӯхӣ нест. Ва гарчанде ки ӯ дар Барса қаноатманд аст, овозҳо мегӯянд ки клуб нақша дорад ки ситораҳои дигарро имзо кунад ва Рафина метавонад фурӯхта шавад. Ҳамин тавр Арсенал ба бозӣ медарояд. Онҳо омодаанд ки пули калон пардохт кунанд ва ба ӯ нақши калидӣ дар даста пешниҳод намоянд. Ҳа, ӯ шартнома то соли 2027 дорад, аммо ки аз мо трансферҳои баландро дӯст намедорад. Пас шояд ба зудӣ мо Рафинаро дар Лондон бубинем ва Эмирейтс бо рангҳои нав медурахшад. Неймар ба бозгашт ба клуби аввали касбиаш Сантос наздик аст. Журналист Сезар Луис Мерло хабар медиҳад ки тарафҳо аллакай ба мувофиқа расиданд ва ҳоло гуфтугӯҳо дар бораи қатъи шартнома бо Алҳилол идома доранд. Интизор меравад ки эълони расмӣ дар бораи бозгашти ҳамлагар пас аз анҷоми мусобиқаи Лигаи Дуввуми Бразилия сурат гирад ки дар он Сантос аллакай пирӯз шудааст. Бозии охирини даста рӯзи 25 ноябр баргузор мешавад. Дар тӯли зиёда аз як сол дар чемпионати Арабистони Саудӣ Неймар ҳамагӣ 3 бозӣ кардааст ки ин танҳо ба потенсиали ношинохтаи ин футболбози бузург ишора мекунад. Дар тӯли фаъолияти худ ӯ ҳамеша дар сояи Месси буд, бо ҷароҳатҳо рӯбарӯ мешуд ва на ҳамеша метавонист истеъдоди худро дар сатҳи олӣ нишон диҳад. Бо вуҷуди ин, Неймар ҳамеша яке аз камтаринҳо буд ки дар Аврупо ба сатҳи Месси ва Роналдо даъво мекард. Гузариши ӯ ба клуби арабӣ аз ҷониби бисёриҳо баҳсбарангез ҳисобида мешавад, аммо ӯ тавонист маблағи зиёде ба даст дорад. Неймар бозингари бузург аст ки сабқи бозии ӯ ҳамеша диққатро ҷалб мекард, аммо ӯро муҳити атроф намерасид ки дар ӯ интизомро тарбия кунад ва дар лаҳзаҳои муҳим аз ҷароҳатҳо муҳофизат кунад. Тамошои бозии ӯ дар Барселона лаззати ҳақиқӣ буд ва ҳунарнамоии ӯ дар Лигаи Чемпионҳо барои ПСЖ ки дар он ӯ дастаашро дар пушти худ мекашид, сарфи назар аз шикастҳо эҳтиромро ба даст меорад. Дӯстони азиз, бозгашти Неймар ба Сантос монанди бозгашт ба хона пас аз як сафари тӯлонӣ аст. Гӯё дунёро дидаӣ, пули зиёде ба даст овардаӣ, аммо дил бозам ба хона мекашад. Вақте ки мешунавӣ ки Неймар дар тӯли як сол дар Арабистони Саудӣ ҳамагӣ 3 бозӣ кардааст, ногаҳон фикр мекунӣ чӣ гуна потенсиали ношинохта. Ҳамеша дар сояи Месси, иҳотаи ҷароҳатҳо ва ҳолатҳо. Неймар метавонист дар футболи ҷаҳонӣ легенда шавад, аммо тавре ки мегӯянд тавре ки ҳаст. Бо вуҷуди ин бояд иқрор шуд ки ӯ яке аз камтаринҳо буд ки дар Аврупо ба сатҳи Месси ва Роналдо даъво мекард. Ки мегӯяд ки гузариши ӯ ба клуби арабӣ бемаънӣ буд. Вай пули зиёде ба даст овард ки ин аллакай муваффақият аст. Неймар футболбози бузург аст ки бозии ӯ ҳамеша шавқовар буд. Ба ӯ одамони наздик намерасиданд ки метавонистанд интизомро дар ӯ тарбия кунанд ва дар лаҳзаҳои муҳим аз ҷароҳатҳо муҳофизат кунанд. Тамошои бозии ӯ дар Барселона як лаззат буд ва ҳатто вақте ки ӯ ПСЖро дар Лигаи Чемпионҳо худаш мекашид, сарфи назар аз шикастҳо ӯ истеъдоди бебаҳои худро нишон медод. Пас шояд бозгашт ба Сантос маҳз ҳамон чизест ки барои аз нав оғоз кардан ва бо тамоми нерӯ бозӣ кардан лозим аст. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.